никоҳ аҳднома барои тамоми умр. никоҳ дар шуури ҷавонон пироҳани ошиқона ба бар мекунад ва дур кардани ин хусусият ки атои хаёлоти онҳост ва эҳсоси масъулияти бузурги ба ақди никоҳ марбутро дар зеҳнашон ҷой кардан кори басо мушкил аст. ин аҳд қисмати ду шахсро бо риштаҳои муттаҳид месозад ки онҳоро ҳеҷ чиз ба ҷуз марг наметавонад барканад. ҳар як маросими фотиҳаи издивоҷ бояд дақиқона андешида шавад, зеро никоҳ иқдомест ки тамоми зиндагии инсонро муайян мекунад. талоқ ин ҷароҳати вазнину чуқурест барои тамоми ҳаёт. дар миёни баъзе халқиятҳо шавҳар метавонад бо сабаби хурдтарин хато аз ҳамсари худ ҷудо шавад ва зан метавонад бори дигар озодона ба шавҳар барояд. ин одат сабаби бадбахтиҳои бузург мегардад, вале онҳо ҳатто андеша намекунанд ки чӣ гуна оқибатҳо оилаи онҳоро интизор аст. кӯдакони то 3 сола дар натиҷаи ҷудошавӣ дар рафтори кӯдакон дигаргуниҳо мушоҳида мегарданд. бемориҳои ба асаб вобаста ва хашмгинию гирёнчакӣ пайдо мешаванд ва аксар вақт пешобронии ғайриихтиёр зуҳур мекунад. онҳо норасоии меҳру муҳаббатро сахт эҳсос мекунанд. кӯдакони аз 3 то 5 сола пайдо шудани аломатҳои маъмули фаъолнокии баланд ва норасоии навозиш мумкин аст. кӯдаконе ки ҳамеша оромтабиат буданд метавонанд дамдӯст шаванд, муоширатро бо дӯстон қатъ кунанд. ин худбаҳодиҳии онҳоро паст мекунад. кӯдакони синну соли мактабӣ кӯдакони 6-12 сола аллакай бисёр чизҳоро пай мебаранд ва дарк мекунанд, вале аксар вақт рафтори баъди худ, баҳои ду дар мактаб ва эркагиҳои худро сабаби асосии ҷудошавии падару модар меҳисобанд. вақте падару модар муддати дароз ҷангу хархаша мекунанд ва баъд ҷудо мешаванд, он гоҳ кӯдак пурҳаяҷон мегардад, ҳамеша интизор дорад ки боз ҳодисаи дигаре рух медиҳад, тарс дорад ки ӯро тарк мекунанд. наврасон ки барои шахси баркамол шуданашон андаке мондаасту қалби зудранҷи кӯдакона доранд, чунин изтироби эмотсионалиро ба мисли ҷудошавии падару модар бо мушкилӣ паси сар мекунанд. наврас баъди ҷудошавии падару модар метавонад ба гурӯҳи бад ҳамроҳ шавад ё умуман аз хона фирор кунад, то таваҷҷӯҳро ба худ ҷалб намояд. инчунин метавонад дар таҳсил пасравӣ нишон диҳад, доимо баҳс ва муноқиша кунад, вазифаҳои дар хона бар уҳдааш гузошташударо ба ҷо наоварад. чунин рафтори намоишкорона эътироз ба муқобили ҷудошавии падару модар кӯшиши онҳоро оштӣ додан аст. наврас дар шуури худ фикр мекунад ки падару модар бар зидди ӯ муттаҳид мешавад ва шояд боз бо ҳам зиндагӣ кунанд. барои кӯдаки 12-18 сола оқибати аз ҳама манфитарини талоқ роҳафтодагӣ ва фикрҳои доимии даст ба худкушӣ задан мебошанд. намудҳои шадиди бемориҳо азобҳои сахти рӯҳиро дар наврас бармеангезанд ки ин аксар вақт сабаби тасмими даст ба худкушӣ задан мегардад. маслиҳат ба касоне ки дар сар андешаи ҷудошавӣ доранд. зану шавҳар бояд дар қалб эҳтиромро ба худ ва меҳру ихлосро ба якдигар тарбия диҳанд. агар майлу ҳавасҳои шумо бо ҳам мувофиқат намекунанд, пас магар шуморо лозим нест ки онҳоро тағйир диҳед. шумо бояд рӯҳ, суханон ва рафторҳоятонро ончунон ҳимоя кунед ки ҳеҷ сухан ё кирдор боиси оташинӣ ва аламу таассуф нагардад. ҳар нафар бояд дар ҳаққи нафари дигар ғамхорӣ зоҳир намуда, ҳама коре аз дасташ меомадаро анҷом диҳад, то меҳру ихлоси дутарафаро тақвият бахшад. қарзи худро нисбат ба ҳамдигар бо муҳаббат ва некӣ ба ҷо биёред. шавҳар бояд дар худ одати меҳнатдӯстиро тарбия дода, ҳама кореро ки ба он қодир аст иҷро намояд, то дастгиру мададгори оилаи худ бошад. ин ҳисси эҳтиромро дар завҷааш нисбат ба вай бедор месозад. вале агар миёни шумо ҷанҷол рух доду дар хонаатон муноқиша ба амал омад, пас дар ин хусус ба наздикону дӯстон сухан гуфтан кори оқилона нест. қалби мард барои камбудиҳои зан ва қалби зан барои заифиҳо ва камбудиҳои мард бояд қабр бошад. чӣ тавр шумо метавонед рафтори шавҳар ё завҷаатонро бо наздикон ё дӯстон ва дугонаҳоятон муҳокима намоед? шумо бо ин роҳ ба шахси аз ҳама бароятон наздиктарин ба як ҳиссаи ҷисматон хиёнат мекунед. хамӯш мондану маҳз дар чӣ ноҳақ буданатонро таҳлил кардан ва кӯшиши то фаро расидани субҳи нав
назди шавҳар ё завҷаи худ омада ва аввалин шуда узр пурсидан амали оқилонатар мебуд. ин аломати шахси қавиирода аст. танҳо одамони далеру оқил метавонанд қадами аввалинро барои оштӣ кардан пеш гузоранд. танҳо одамони қавиирода дар андешаи нигоҳ доштани оилаи худ ҳастанду дар ҳолати рух додани муноқишаи аввалин барои ҷудо шудан шитоб намекунанд. хоҳари азиз, шахсе ки акнун шумо зиндагии худро бо вай бо ҳам мебинед, шавҳари шумост ва шумо агар кӯшиши итоаткор ба ҳамсари меҳрубон буданро кунед, подош хоҳед гирифт. бигзор қонуни некию меҳрубонӣ бар забони шумо бошад ва фурӯтании пурсабрии шумо ибратомӯз. ва шумо меваи чунин рафторро ҳатман мечашед. хонаи шумо макони осоишу шодмонӣ хоҳад буд. бародари азиз, маҳбубаи ту ҳамсари ту ва модари фарзандони туст. нисбат ба вай меҳрубону дӯстдор бош. сухани таҳсину таърифро дар ҳаққаш дариғ надор. дастгиру мададгори вай бош ва нисбаташ ғамхориву меҳрубонӣ зоҳир намо. ба шумо барои зиндагии пурбаҳою саодатмандона маҳз ҳамин сифатҳо намерасанд.